Ҷаҳонгир, салом алайкум. Ва алайкум ассалом, Ҷаҳонгир. Хуш келибсиз. Расул Латипов омад. Здравствуйте. Здравствуйте, Расул. Добро пожаловать. Имрӯз урӯз шида омадӣ, а? Салом, ва алайкум ассалом. Мада сразу меоям, мега. О, зангулаш қати шидагӣ боши меоя. Хуршед Наботов. Салом апа, сози хубӣ? Ва алайкум ассалом, Хуршед. Сози тинҷи саломатиёт хуб, хуш омадӣ. Ҳамин Хуршеда обуна шавен, дӯстон. 9-10-12 тай дастгирӣ кунед, шумо дам дастгирӣ мекунаӣ. Дина иам ай канали Наврӯз омада буд. Да я таджикский, русский мега. Понятно, понятно. Созен Нағзин. Дарёҷон, салом алайкум. Чӣ хелӣ сози саломатиёт хуб, хуш омадӣ. Да ман ҳозир мешавам дудта кати мега. Ина Хуршед дудта аккаунт қати ҳозир туда обуна мешава. Гулҳои зебо. Баъд ҳамин ина силкаш будро да комментарияш лайк бимон дударҷон. Там дастгирӣ кун. Тахмина як кашол кунед мега. Мо да ӯ эфир будем мега. Зур. Тахмина як кашол кунед. Дарё мегум як чӣ мегардида да иду будай тра мега Расул. Сеюм лайк. Раҳмати калон Королева. Раҳмати калон хуш бошен мега Дарё. Меша раҳмат апа соз мега. Хуршед, ҳозир туда ина обуна мешаванд. Силка овардӣ? Ай, ман и Дарёра кашол карда мондумо. Ира бинен. Дӯстон, ҳамин кира Хуршеда дастгирӣ кунен, илтимос. Ҳамин додармон 10-12 та подписчик дора. Бин амира дастгирӣ кунем, камтар пеш брава каналаш. Ай, ман шумо ҳичи намеравам. Ман хай дина обуна шидагӣ меда. Ман омадам мега бандар. Хуш омадӣ. И чия мега? ҳозир ҳамира камтар закрепит кунам ки ҷон зебоҷон амира дастгирӣ кунем ябор Хуршеда. Нав омадам ку апай Расул мега. Как жизнь, молодая админка, апа самая красивая. Спасибо, Расульчик. Не жалуюсь, все нормально. Кашол карид мега. Вая кашол кардям. Адиба салом гуфт ку ҳавая кашол кардям тия мекунам гуфта. Тахмина мега. ҳозир мекунам зебо. Салом алайкум, лайкро гирен. Ман омадам. Некати ҷи салом алайкум, хуш омадӣ. Гирифтам. Раҳмати калон бандар сити 5 лайк мега. Раҳмат. ҳамин зебоям дар комментарияш дӯстон касе лайк мондагӣ нест, лайк монен. Барое ки ҳамамона дастгирӣ мекуна. Ба чанд аккаунтош қати омада лайк мемона, коммент мемона. Расул механда. Ҳама каса созен хубин иншааллоҳ. Шукронаи Аллоҳ соз нека. Гушота мекашам камтар изора намедони хулиганка. Кира гуфта истаи бандар? Ман шудам монад манба мега. Нека Хуршед дашидӣ ки зебо. Ҳафт кати омдам. Раҳмат ки нисо. Марам дастгирӣ кунен надидагиҳо мега. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом Али. Сози тинҷи саломатиҳо хуб, хуш омадӣ. Ман хулиганка нестам мега.
Бандиткаем мега. Ваҳ, бандитка бихаблайка мега. Қапидам да ҷевакам дохтум. Ҳав не мега. Некашидам мега. Бандар Сити. И чӣ намешавад даромада мега. Ман намедонам и чӣ меёра ҳами силка Хуршед. Хуршед ҳами силкаи туда даромада намешавад. Ту медонӣ ира? И чӣ намешавад даромада? Рост мегӯй. Дина ман ҳам натонистам ба комментария мо дар комментария ёфта даромадам. Ки каналша мехара мефурӯша мега. Ки мефурӯша? Ҷаҳонгир. Бандитка ту ай кӯдакит ҳами хел хирай мега. Дарё хулиганка куҷо шидӣ мега. Намешавад мега. Хуршед и силкаи ту намешавад даромада. Чӣ овардеси ту? Меган ки даромада намешавад. Силкаи ҳамун чита биёр, видеота биёр. Ҳо ба фикрам мега Королева. Ман натонистам мега. Дина ман ҳам натонистам. Тобае читари бо ин мега. Не ман намехарам мега. Апаҷон кор немешумо. Не Нисо кора ту задам биги ман ҳамҷа хона ба мешинам. Коргаромо мега ин а ютуб пул кор кардаиста и ба кор дар кор нест мега. Ман гуфтам ай киҷоли то ютуба пулшам мегирам мо мондагишам сафед мешавад гуфтам. Медуздам мега. Бози ман миём камтар кор дорум мега. Гап нест. И Хуршед и силкаи чум чиай мондай. Охи Зебо силката биёр як бор. Аз аҳли оилаи якташ бояд офитсиална кор кунад. Барои заявление навистан 3 моҳа доход ва состав семьи, справка безработы ва ҳамаи документҳои аҳли оила лозим аст. Давомша гӯш кунен. Фаҳмом. Рисуем, красим. Ту дар группаи блогерҳо ҳастӣ ягон ташта? Ба фикрам блогерзанҳои тоҷик даҳастӣ, а? Майли жду мега. Дигар бисёр ман намедонам. Дигар биёр ман намедонам мега. Королева шигри твори бандиткара аку ҳози пух бугу мегрезӣ мега. Расул куҷо кати пух мегӯй? Зебо бихон мега. Хуршед Наботов меҳмон шавид мега. Алҳамдулиллоҳ салом мега. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Расул ку пух бугу мега. Алҳамдулиллоҳ 8 лайк. Раҳмати калон ҷонум барои лайкот. Ман фикр мекунам ки духтари алҳамдулиллоҳ. Ҳо медонам ман мега. Зебо канал кушодид мега. Гирифтам пула уже мега Зебо. Рисуем. 14 нафару лайк 8 чаро мега. Намедонам. Хуш бошед апаҷон. Саломат бошӣ. 9 шапалоқ мега. Охир наход ҳамин лайк чара ба шапалоқ бизани шоири Майзада. Апаҷон ёд кардам мут омадам мега. Гап нест Шаҳнозаҷон. Хуш омадӣ. Имрӯз эфир мекунӣ Шаҳноз? Королева пух мега. Ина ман даҳ кардам мега. Гап нест. Обуна шавем манам ҷош дам мешавам дӯстон. Ҳо Али дам обуна шавен дӯстон. Али ҳам сообществош ҳуи шидагиай дастгиритон мекуна. Ман хушрӯем ита мега. Ҳо зури ту. Камера дорум мега Королева. Ай киҷо мефаҳмед чанд одам будагира ай эфир. Ҳамун нависондагиай боло нигоҳ кун. 13 лайк мега. Раҳмат. Ҷабрел не намекунам мега. Расул олиам ҳамиҷадаем ку нагурехтам мега. Фархорҷон мега.
ман мерам, мега шоир ки ҷо мерай? Ҳама каса лайк монен, мега Ҷабраил. Ҳо лайкҳоро фаромӯш накунед, дӯстон. Обуна шавен, мешавам, мега алҳамдулиллоҳ, да касе обуна нест, обуна шавен. Ина ман ҳозир ба фикрам рафта обуна мешавам кида. Мадина официал ТЖК. Алҳамдулиллоҳ. И канали худат нест ку? Мадина официалай. Ҳавайда шидам, намедонам айтай ай дигай ки шидам. Та амад обуна шав. Алиҷон Фархорҷон ию мега. Али ай Фархора Ҷабраила шинохтен мега ҳо садбарги сафедай. Ҷаҳонгир камен лайк мондам мега. Королева ҳозир дар пушти сарат ба тӯб мезанам, ба даҳан мезанӣ. Подписатся накарда па. Охи подписатся ки ту канал та силкаша биёр. Хуршед. Беман худам миёрам. Ваҳ бача. Ҳамин Хуршед чира силкаша овардан дар кӯраха ҳозир миёрам. Камтар ами смсо мабухонам ҳозир. 16 лайк. Раҳмат Зебоҷон. Мара ҳеч ка таъриф накард. Ман мерам. Ай ки ҷо мерай ай бачаи хушрӯча. Ва апаҷон фаҳмо апаҷон бисёр тезак нахӯрен ки тез шидед. Майлаш 70,000 соцконтракт. Ҳангоми заявление навистан чӣ лозимоте ки лозим аст бо миқдори 70,000 дар заявление ҳамон чизое қайд мекунӣ. Масалан тиреза ва мошини либосшӯӣ ва ғайраро пас аз заявление додан. Фаҳмо. Манам агани ҳаракат кунам, рисуем. Ман мепаронам мега. Али ию фархори мега. Апаҷон дилам қандам. Гулам шоколадам. Як куртам намехарӣ? Гап нест Ҷабраил. Чӣ бане як курта будай? Қариб кофем шикасте ба умеди куртак. Шаҳноз. Апаҷон ай худам мега. Ҳозир мерам комментарияшам мемонам ба ма да ҳамон қатъиям обуна шаваганем. Ӯ дигараш мега. Фаҳмо. Кида 6 подписчик дар кора, я подписаться мекунӣ 6 мегирӣ мега. Бо омадам мега Дарё. Хушомадӣ Дарё. 11 лайк, 12, 13 лайк монда мега. Раҳмат Зебоҷон. Бибиоиша хушомадӣ. Сози тинҷи саломатиёт хуб. Ина ки лайк, коммент, обуна шава, иншаллоҳ 4 канал қатъи мешавам мега. Ки королева ту да подписчик дар кор, та ина Ҷаҳонгир да подписаться кун, комментария бимон, 4 канал қатъи мешава. Пас аз заявление додан миян хоната мебинанд ки ҳамин чизҳо намераса дар хона, баъд ҳар моҳ пула дар коди бонкит мегузаронанд. Охири сол миян мебинанд хариди ҳамон чизоя. Зур. Ҳозир дизлайкма қатъи мегирам мерам. Мекушумад. Бибиоиша мега. Нека обуна шидам мега Ҷаҳонгир. Мадам лайк монен ба каналҳои ба ҷоитон. Манам бисёр канал дорам, обуна мешавам мега Дарё. Салом духтаро амакаса нағзем. Ва алайкум ассалом Бибиоиша. Сози тинҷи саломатиё хуб. хушомадӣ. Ҳамин канали кида обуна шавен? Куҷо шид ва Хуршед? Баъд бо пеш аз Нови год метиҳад.
майли хай панот ба худо дига намиём каналма фаромӯш кадаӣ. Оҳӣ ман ози миём мега майли нисо 40,000 бо мега гап нест мада дар кор мега чихе кофӣ мешканад мин охи банкачаш парид бурафт замин да зад ай тори устал. Кофӣ мехӯре шоири майзада биё кекс пухтагиём имрӯз биё. Умар про 15 лайк. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Умар хуш омадӣ. Сӯзи тинҷӣ? уф ай мардакам медонад ки ман эфир карда истам бо занг мезанам. ҳозир дар эфир меоя. Ҷаҳонгир мега дарё лабай бачаи амакӣ мега ку ҷаҳонгир мега амиҷай ҷаҳонгир лабай мега обуна шавен ку ага не мега ой умардам обуна шавен мада обуна шавин мега каралева и рисуи мафсона гуфтаистай мега дар комменти ман лайк мон ҷаҳонгир ба ҳамаи каналот манам ба 5 та обуна мешавам. дарё ҳами ту мада агар 5 дақати обуна нашавӣ ку 4 дақатӣ ман лайк намемонам. ховалинг силка овардааст обуна шавен дастгирӣ кунен. шукр соз гаштем шумо созин апаҷон худо ба шукр бибиёиша дега биги мега оҳӣ мега салом салом ба ҳамагӣ. ва алайкум ассалом мама хуш омадӣ. сози тинҷи саломатиёт хуб. ва алайкум салом мама мега умар 16 лайк апаҷон ош шавад. раҳмати калом бибиёиша ҷон хуш бошӣ апа худат сози хубӣ худо ба шукр соз. шоири майзада гирия дора ба худо румолча дорум надорум ҳозия қандак нестай будрои шербачаи мара дастгирӣ кунен ку дӯстон мега ман рафтам мега ки ҷо мерай омадам апаҷон мега хуш омадӣ ин намешавад даромада мега тоҷикистон тиҷӣ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту апаҷон. ва алайкум ассалом тоҷикистон тиҷӣ хуш омадӣ. ховалинг обуна шидам дар таи комментариям лайк моне мега мамаҷон созен мега зебоҷон ман ҳамиҷаем мега ӯ кора мебинам гуфтум эфира дидам мега абед тайёр дорам тоба чихел силка мега серьёзна ман рафтам бешӯхӣ хай хуш омадӣ агане мада бишен мега умарда касе обуна нест обуна шавен дастгириш кунен дӯстон тиҷӣ обуна шавен мега нека 17 лайка биқаб ого дер кардам ку мега не мардак чӣ ба дер мекунӣ абед биромадӣ манам аккаунти кушоям чиам мега ҳо аккаунт кушо папа обуна шавин мега нека мардакҷон амин нека тиҷида обуна шав баъд тудам таам папа да бишав ки нека ози папа мешава баъд таам да каналива обуна шав чӣ мезанӣ охӣ чӣ гуноҳ кардам карпаланг мега и расул бо карпалангай рисуим гапош рост ман гирифтам пул мега аллоҳ нигаҳбонтон бо миём мега умар майлаш умар апай тахмина ман ҳастам ку хе нагӯ ки ҳози писат мекунам оҳӣ хай бес қарор агане ҷода дарё 18 лайк раҳмат мама барои лайкот умар раҳмат пупсик созам роҳ даём мега умарам пупсикай буа мама 17 лайк апаҷон раҳмати калон тоҷикистон охи видеои ҷаҳонгир мондагӣ ма тамошо кунак нестай мужской мега хай михе подписаться-ка тамом каралева мара дастгирӣ ку мардум мега хуршед ту канали силка биё канал та наёр
ту чимчи овардаи дуромада намешаву силкада силкаи ҳамон видеота биёр. охи видеои ура хондам. Мама вақти сархӯрӣ надорум ай лайка мега. Малоимуществои семья ба ҳама чия метиҳад. Ма омадам, бандар хуш омадӣ. Хуш омаден. Раҳмат мега Бандар Сити. Бандар Сити силка овардааст. Касе обуна нест, обуна шавен. Хуршед обуна шавен мега Нека. Имрӯз шанбе выходной хов як чи каду мега. Зур хов мара амин мурғи ҳамсоя хирзи ҳамсоя соати 6 бедор мекуна. Дарё рав иқа мега ҷамъ нак бас мега. Дастгирӣ ку папало мега. Асияда касе обуна нест, обуна шавен, дастгирӣ кунен. Ховалингам силка овардааст. Дӯстон дастгириш кунен, шуморам дастгирӣ мекунам. Сладкая нота. Салом ба ҳама. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ сладкая нота. Сози тинҷӣ хоҳарҷон. Хуршед намешад дуромадаю мега. Бестен ҳамун хуршеда силкаша биёрум. Мардак рафиқ мардак мега ки Нека шидим бо колокольчикаш мега. Нека оҳи дилакора бинено. Ваҳ бачата ҳафта кардам. Кияй ошиқ шидааст. Хуршед намешад дуромадаю мега. Ина хуршеда силкаша закрепит кардам. Дӯстон дуромада обуна шавен. Биби Оиша духтари амак ай ҳамун майдакит карпатанг будӣ. Хонамон меомадӣ қандота фиреб мекардим мегирифтим ку мега. ҳама каса созен мега. Худо ба шукр сладкая нота. Мо соз худат созӣ. Зебо мара намемонӣ ки мара бизгаран мега. Вот тебе мега. Королева кида ошиқ шидӣ хоҳарҷон? Сладкая нота лайк ва подписка мега. Папа раҳмати Аллоҳ барои дастгиритон мега. Апа имрӯз настроени чӣ хелай мега. Настроени ранги айбузичао ҳай Биби Оиша. Шаҳноза мара намегирӣ мега. Оҳи Тоҷикистон бача будай. Королева бест як чи менависим мерава болодарав мега. Ютуб хурсанд кард ё не мега. Ҳоли надидам ки ҷон Биби Оиша ҷон ба худо надидам. Баъди эфир мебинам ба мерам мегумад. Мегиримад мардак ҷон мега. Оҳи бачаҳо дили ҳамира гирен мега. Королева баъд кӯи қатӣ дилакот ба худо не ки ховалин болора хон мега. Ноно рӯӣ кунен абед кунем админка мега. Ин нона хидма боша ҳозир ҳами қиртиш мекардам нохоида. Истодам зебо мега Дарё. Морам дастгирӣ кунен гӯед админка охӣ мега. Дастгирӣ кунен Нисора. Нисода касе обуна нест, обуна шавен. Нисо ҳама тра мешноса ба худо. Эма ай дилош безорум мега Расул. Ман тада надодам дилма мега.
Асия раҳмат, мега сладкая нота. Королева ин қадар дилакора барои кӣ рӯӣ карде, не ки мо ҳамамон дил дорем, мега. Ховалин ман обунат шидам. Ту ҳам шав бо зангулачаат шидам, мега. Мардак агар ҳамин ховалинку дигарош обуна нашид, дарав отписаться кун. Ман шаб телефонта уборка мекунам бо. Ина ном шагирохи мо ай чо медонем ту дар кӣ дил додестӣ, мега. Ҳаминра бугӯ, Расули Мак мега бугӯ ман худам дил дорам. Сладкая нота шавин, мега. Ховалин, мега саломат бошен, сладкая нота. Админка шумо грипп шудестин ба фикрам. Не, худо нишонатя. Подписаться канал Мадаку Ҳамат, мега. Оҳи? Хуршед? Зурӣ накохӣ? Намекна набоша. Дилои ман барои Аллоҳ, мега. Ина силкаи Хуршед дар боло закрепит кардагиай. 20 лайк. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Рамшодҷон сӯзи тинҷи саломатиёт хубай хоҳарҷон, хуш омадӣ. Ва алайкум, мега. Рамшод сӯзен хуби намакаса. Худо ба шукр нас, Рамшод. Салом сӯзен, мега. Ҳамо дилта дар худат гир, иншаллоҳ худованд худат огоҳай, мега. Худованди худ огоҳай, мега. Дил барои Аллоҳ сурх намешава, сафед мешава, мега. Хуршед шидам, бирен дар комментам лайк монен, мега. Хуршед, бира дар комментария ина дарё лайк бимон. Айму сирхай, мега. Рамшод сӯз раҳмат шумо чихел королева. Асия манам обуна шидам, мега сладкая нота. Бежан салом алейкум ба ҳама. Ва алейкум ассалом Бежан. Сӯзи тинҷи саломатиёт хуб хуш омадӣ. Ай Расул аёдат набуромадай қандуздиёмон, мега. И ҳардуш хеш буромадай чӣ бибиёиша. Шукри Аллоҳ сӯз, мега. Доимо сӯз бошен. Аблаҳо ман салом додам, мега. Бежан ман саломи тура алек гирифтам. Имрӯз ҳама бенастроение. Ай киҷо мара мешиносанд, мега. Охи ҳамаи эфирда ту ҳастӣ. Бибиёиша духтари амакҳо як дили гизала дорум, мега. Шумоам ҳамчунин, мега. Рамшод, мега. Бежан ва алейкум гуфтум ку, мега королева. Уборка мекунед, мега. Ҳо. Бежан аблаҳ ва алейкум салом, мега. Дарё сӯзен хубен, мега. Рамшод Бежан обуна шавен, мега. Биёе ҳамамон видеомона тамошо кунем, дастгирӣ кунем якдигаримона, мега. О рост мегӯӣ, сладкая нота. Алейкум салом Бежан, хуш омадӣ, мега. Бандар бибиёиша не, мега. Сӯз чӣ ҳол дорен, Рамшод? Раҳмат королева. Расул аки додари аблаҳ нагӯ уболай, мега. Сладкая нота, мега. Обуна шавен, мега. Нека апаҷон наход домота нашиносӣ. Ман барои шумо бо подписчик ҷамъ дорум, мега. Оҳи Шаҳноз. Хуш бошен апаҷон. Шукри худо сӯз раҳмат апаҷон. Худо ҳамавақт сӯз бошӣ. Тоҷикистон обуна шавен, мега. Ҳаминҷа бача хобондусам дарё, мега. Раҳмат ҳамат мазоқ кадан гир, мега. Хуршед ҳеч катара мазоқ накардааст. Мегем ки обуна шидаистанд, таам бира да иё обуна шав. Касе обунат шид ва ёдам обуна шав, таам дастгирӣ кун. Ман омадагим якта зиёд нашидай, мега. Хай чикор кунам? Нашавад задай телефон. шашсаду панҷоҳ и як некатиҷӣ. Ай омадагим якта зиёд нашидай, мега. Бандар дам обуна шавен охӣ. Бежан шигридаку, мега. Расул ҳо мондам. Рамшод раҳмат саломат бошед, сладкая нота. Апай бибиёиша дар комменти ман лайк монед, мега. 129 мондум, мега. Нека раҳмат, нека.
монетизатсиятон гирён шид тахминан? Не айкиҷо оли 631 таём. Иҷада духтарои бешу ҳастай? Не миу миу. ай чӣ паррондан бо ин мяу мяу да гузаштай ку. Бешухӣ обуна мешавам ҳеҷ ка лайк намемонам, мега Дарё. Дарё да лайк монед да комментарияш дӯстон. Монетизатсияи кира гирён кунам бе 1000 подписчик, мега Расул. Биёмон Расул. Коме мадам мешава рӯзи ид хона биёя қанд метумшона, мега. Рамшод чӣ ба мега? Нека хидм айдига каналам мешам, мега. Апаҷон Шаҳноза хӯрок тайёр дора, ман ҳастам ку, мега. Гап нест, ҳазор раҳмати калон. Да комментам акаи Расул мега. Макарон ош мехӯрена ку Тоҷикистон тиҷӣ? Группода чӣ гап будай апаи админка? охи туам ҳасти ку вай группаи дигарида. Манам хе фикр мекунам, будӣ ба фикрам намедону. Кадом мега саломи мара алек нагирифт, духтар боша, аз шу накуна, бача боша, як умр беарӯс бигарда. Ана беҳтарина? Королева раҳмати Аллоҳ барои дастгиритон зинда бошен, мега. Рамшод чӣ ба оли лайк монум? Ай, мега. Охи лайк монум, ай, мега. Восточная кухня. Салом алейкум ба ҳамаи шумоён. Ва алейкум ассалом. Хушомадӣ, хоҳарҷон. Сози тинчӣ, саломатиҳо хуб? Ҳама каса созен? Худо ба шукр соз. Саломат бошен. Амаки чӣ хел барои қанду уча мара мезад, ту механдидӣ, ҳа, мега. Акаи Расул, мега Рамшод. Ёфтенаку даври ҷавонитона да амиҷа нақл куненаку. Одами чӣ мекардагӣ, мега ҳардуш духтари бачаи амакиам гуфта. Бежан иҷа ҳамашу дуро зандуро, мега. Ассалому алейкум, мега Нозимҷон тиҷӣ. Ва алейкум ассалом, Нозимҷон. Сози тинчӣ, саломатиҳо хуб? Хушомадӣ. Ва алейкум, мега бед абед админка. Чӣ хӯрдаистӣ? Ва алейкум салом, хушомаден. Бибёиша бо аккаунтотам лайк монҷонам, мега. Алейкум салом, хушомаден. Ва алейкум салом, Нозимҷон. Дига ҳама ҳамин касе ҷанг кард ки мара салом алейк намегире, ҳама алейгирида дуромад. Молодец. Во Анна ма бирам дай айҷа, мега. Салом рисоем, чӣ хел шумо, мега. Дар паноҳи Аллоҳ ман рафтам, мега. Хушомадӣ Бандар Сити. Апай тахмина канали Язнаҷӯ кадом шай, мега. Язнат биромад рафт ба фикрам. Папа может ай номи каналаш. Раҳмат дӯстон, мега. Апай лаззат дар комменти ма лайк монед, мега Рамшод. Апай админка динанги видео ба натарсид ку, мега. Ма да амуҷа дусета гап гуфтанӣ будам, неки Нисоҷон нагуфтам. Ки одамда гап як бор басай гуфтанӣ будама, бо гуфтам хай биё сарма вайрон накунам, гуфта гап назада биромадам. Киҷо, мега королеваҳо амиҷа да каф гирта, мега да дег задаеста я чӣ мешава. Фаҳмо. Кафгир боша агар макароноша тайёр шен. Сладкаи обуна шавем бо зангулаш, мега Нека. Бибёиша як бор ба ёдат ҳастай гӯҳи гов шапак кардем. Оҳи. Куҷош беҳтарин, мега. Баром киҷо, мега королева. Ассалому алейкум дӯстони хубам. Созен хубен иншааллоҳ. Ва алейкум ассалом Ёқубҷон тиҷӣ. Хушомадӣ дударҷон. Ҳеҷ ҷо, мега Бандар. Эй дӯстони бо имону меҳрубонам ассалом. Иззатшиносу ғамбарору қадрдонам ассалом. Шодам аз дидоратон, аз лутфу аз гуфторатон. Доимо бошед саломат ҷони ҷонам ассалом. Ва алейкум ассалом.
ваалайкум салом мега. ваалайкум салом, ваалайкум салом, ваалайкум салом. Оҳи созен шумо нота. Ман соз алҳамдулилло раҳмат мебаром. қатъим гап назадаистӣ мега. Кӣ? Апаҷон, ин хоҳарта каналша амада 95 подписчик дошт, 10,000 рубл фурӯхт. Чиба? Королева дар комменти ман лайк мон бо аккаунтот ҷонам мега. Шашлик ва ош мега. Оҳи ҳардуша. Чӣ хел мехӯряки ту? Бандар лайк моне мега. Майли рамшод. Аку як бор реклама кард 500 рубл гирифт тоба насиҳат кунед мега. Гап нест. Вай, мо пул намегираку? бетон ҳама каса ман манту кардам. Гап нест. Ай пули лайк боша ки рамшод. Рамшод. Рисуем лайк монед дар коммент мега. Дарё нека обуна шида мега. Гап задестум ку мега. Мондум Дарё фаҳмидум уже узр мега. Не ба ёд надорум амаки мега. Тоҷикистон обуна шавин боз ангулаш мега. Не қатъи кӣ гап задӣ мега. Ман ҳаматон қатъи гап задистам ку таҷикски чӣ дурӯғ мегӣ? Шашлики яъне доширак, ош яъне ролтон меша маънеш. Фаҳмо бежам. Бандар ма дамманам монед мегам. Қатъи бандар. Иҷа чӣ гап боша? Дӯстони азиз боз зангулаш шавин мега. Бибиоиша мега. Рост гуфтаисти просто ман надидам мега бандар. Апай бибиоиша дар комменти ман лайк монед мега. Рамшод мераме мега. Апаҷон тахминаҷон мегум иқа шӯхӣ кунем соат ҷамъ шавад агар не расул подпис чӣ кай мега. Фаҳмо. Ман бо фикр мекунем ҳамён аз ҳам дили хеш табор боша. Рамшод мондум мега бандар. Шукр моям хуб мега сладкая нота. Ба ҳама хай дӯстонам ассалом. Дӯстони меҳрубони қадрдонам хай ассалом. Мерай расул. Ина ки мада обуна лайк коммент навис 4 каналам обуна шидум мега. Раҳмат бандар. Рамшод 131 мега. Бандар аломати савол мондааст барои чӣ боша бибиоиша мега. Пули лайк ба ғайр марожни дига ҳичи намеша пай тахмина. Агар не чӣ бои қаҷон мекани Рамшод? Марожник боша агар? Чӣ дар курай ту даму? Раҳмат да пай бибиоиша. Нека ма группада нестум ва набудам мега. Не мега ма да группода набудам нестум. Фаҳмо. Хай аблаҳо ма рафтам абед мега. Гап нест бежан. Там ролтон мехӯрӣ? Апашка ҳамин одамои эфир будагӣ обуна мешаванд, менависанд обуна шавед. Мебинам ман 1 моҳ пеш обуна шидам. Чӣ бо обуна намешавам? Ман ҳайрон. Ҳамин ховалинг да обуна шавен дӯстон. Дастгирӣ кунен. Ин мешава комментария мемонам, видеотна тамошо мекунам. Бе фанду фиреб обуна шавен. Апай рисуим дар комменти ман лайк монед мегам. Королева духтари холай ма будай. Ман нафаҳмидум админка хиткадӣ мега. Ой нафаҳмидам. Скучно мега королева. Почему? Хай амаки дили гизалара салом бугу. Апаҷон иншоалло худо хоҳад 10 подписчик меёрумад. Хай ма ҳамиқа айдастим. Як гап нест ай Тоҷикистон тиҷӣ. Ҳамиш дам шугр мекунам. 5 минут пас эфир мебра дӯстон. Як ҳавас дия пай тахмина. Фаҳмо. Хай ранги мои даку.
ман кухнӣ мерам, бо нагин ибромад гуфта админка. Не, эфир мемра. Раҳмати калон, мега Королева. Ина ки лайк, коммент мод обуна шава, мега иншалло 4 канал қатӣ мешам. Не худо нигоҳ дора, ма дашрака ҳаёт нахӯрдем, намехӯрамам. Фаҳмо бежан, мега. Ку иҷа чӣ гапай, мега Ҷабраил. биё. Шукри худо, пули шавҳарам да ҳамаи чиз зиёдтӣ, просто як ҳавас дия пай тахмин. Не фаҳмидам ки Рамшодҷон. Ман прикол када гуфтам. назмоне духтарои азиз, ман рава макон. Канали моям дастгирӣ кунен, духтарони ширин. Мерай сладкая нота, раҳмати калон барои дастгириёт. Хуш омадӣ. Ёқубҷон тиҷӣ, ку бинед обуна ҳастен да канали мо, мега. Королева духтари холаи ман мешай, мега. Ман зиқ шидаистам, мега. Чиба зиқ шидай, мега. Чум, мегам. Ховалем чӣ ба обуна шидам лайк намондӣ, мегам. Чихел чум ку бугӯ тура ки зиқ када гап зан гушоша кашам, мегам. Рамшод ба 3 канал лайкат мемонам апа, мегам. Майда мара ғайбат каден ҳа, мега. Не Шаҳноз. Худам кучара ёд кардам, мега. Буброхи куча. Кучара ёд кардам. Охи куҷош буром, мега. Раҳмат апаи рисуим. Чиба ки набуром, мега. Набурошин хонанда, мега. Шукрон лайф. Салом тахминаҷон. Сӯзен ва алайкум ассалом. Шукрон. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Сӯзи тинҷи саломатиҳо хуб, пешравиҳои каналат чӣ хавай сӯзай? Апаҷон идомотон мега мара саоб бепул мон, мегӯ майлаш 500 те охи. 500 рубл. Охи чӣ ба ай мо пул намегирӣ, ай мардакат пул мегирӣ. Яки сиях нашай, мега бандар. Дамо борон ай, мега. Хуш омаден, шукрон, мега Рамшод. як минут пас эфир мебура, хай ягон соат пас бо эфир мекунам, дӯстон. Ман кӯро макунам. Не дар офтоби ҷӯшонай, мега. меша шумо сӯзен канал сӯст. Каналат сӯст, видео кам ай охи киҷон. Шукрон лайф. Ту беҳад видеои кам мемонӣ. Дурусттар кун видеота. Баъд ай ту буд ба фикрам ай духтарчатай ки чӣ шидаистай. Закрития комментарияҳот. Королева шумо киҷодай, мега. Апаҷон мегирам пула, баъд бо саҳар метимаш, мега. Боронай ман омадам. Наврӯз хуш омадӣ. Эфир мурдаистай ку. Новосибирск. Канали фурӯшӣ дора.